Худованд дар бораи занон мефармояд: ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن، яъне занон зебогиҳояшонро нишон надиҳанд магар барои шавҳаронашон. Аммо шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ зебогиҳоятонро барои тамоми мардон ба намоиш гузоштаед, ки ин мухолифати ошкоро бо ҳукми Худованд аст. Фаромӯш накунед, ки оқибати мухолифат бо ҳукми Худованд оташи ҷаҳаннам ва сахттарин азоб аст. Чаро мо бар гуноҳ исрор дорем? Намедонам чаро. Астағфируллоҳ, Худоё, раҳнамоӣ кун ту моро. Чаҳо кардем, чаҳо? Астағфируллоҳ, чаҳо кардем, чаҳо? Астағфируллоҳ. Шудем оғишта бо фарҳанги ғарбӣ ва суннат ро рақо. Астағфируллоҳ, наборад қатраи борон, Худоё, сабаб аъмоли мо. Астағфируллоҳ, надорем бо кам худ мо қиноат, таоми мо рибо. Астағфируллоҳ, набошад улфати бо хеш ва ақвом, чӣ шуд сулҳу сафо. Астағфируллоҳ, набӯйӣ аз садоқат дар суханҳо, намод аҳду вафо. Астағфируллоҳ, шуда ғайбат ба ҳар маҷлис чӣ ширин, ки ин ҳам шуд ғазо. Астағфируллоҳ, ки ин ҳам шуд ғазо. Астағфируллоҳ.